Танг нест. Эй орзуи ҷонам, аз мо салом бодад. Эй роҳати равонам, аз мо салом бодаш. Эй боди анбари рӯй, гар бигзарӣ аз ин кӯй, бар гӯши домоду арӯс гӯ, аз мо салом бодаш. Салом гӯям, салом гӯям, аввал номи Худо гӯям, ба пайғамбар дуо гӯям. Аввал ассалому алайкум, меҳмонони аз дуру наздик омада. Ман шахсан аз номи худ, аз номи кулли ҳунармандони инҷо ҳузур дошта, домоду арӯси нозанин, шоҳаншоҳи имрӯза Саёдҷон ва гул арӯсаки нозанинаш Ёсумонбону, ки имрӯз ин ду навҷавон тӯйи домодӣ ва арӯсӣ доранд, аз самими қалби ҷавонӣ, шоҳдомод, аз самими қалби ҷавонӣ табрику муборакбод гуфта, баҳратон тамоми хушиҳои зиндагиро таманно дорем. Ва дӯстони азиз, Худо кунад, ки бо омад омади гул арӯсаки нозанин дар ин хонадон ҳамеша шодиву нишон пайи ҳам бошад. Чун мегӯянд, садои тору най омад, хуш омад, ба гардиш ҷоми май омад, хуш омад ба рӯи хонадони покдоман арӯси некпай омад.